ба омӯзиши забони русӣ қайд намуд директори лоиҳа Максим Шиян. Везд ма маҳкам кардан. Ман метавонам дальши кор карда. Бе и основанияҳо намешава рафта. барои нест кардани ҳама намуди дардҳо ширкати шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. суроға шаҳри Москва. инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба шифофармо муроҷиат кунед. эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дар видео ҳатман лайк бимонед. хабари нав дар Федератсияи Россия ба фарзандони муҳоҷирон барои омӯзиши забони русӣ кӯмак мекунанд. фарзандони муҳоҷирони кории муқими Русия метавонанд аз хидмати интерактивии омӯзиши забони русӣ дар платформаи вижаи интернетӣ истифода кунанд. барои кӯдакон курсҳои махсуси видеоӣ аз ҷониби муаллимони забони русӣ ҳамчун забони хориҷӣ таҳия карда мешавад. илова бар ин, дар платформа бисёр бахшҳои фароғатӣ ва таълимӣ ҷойгир карда мешавад, аз филмҳои тасвирӣ то сериалҳои телевизионӣ. дигар ахборот оиди дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои боло набурдани нархҳо дар бозорҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. раиси ҷумҳур гуфт, тибқи мушоҳидаҳо солҳои 2022 ва 2023 истеҳсоли ғалла дар ҷаҳон кам болоравии нархи сӯзишворӣ ва маводи мушоҳида карда мешавад. ва инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд, ки ба масъулини шаҳру ноҳияҳои вилоят дар самти таъмин намудани фаровонии бозори истеъмолии дохилӣ бо маҳсулоти ниёзи аввалия, ташкил кардани захираи кофии онҳо, пешгирӣ кардани болоравии беасоси нархҳо, тадбирҳо ва чораҳои зарурӣ андешида шавад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. нурик сабр нависонда: салом ака, мара депорт кардан, нарафтам, чӣ хел мешавад? дар ҳоле ки яке аз шуморо депортатсия мекунанд ва шумо аз кишвар берун намебироед ва дар вақти диюмбора дастгир намуданд, метавонанд ки двайной ҷариматон кунанд ва муҳлати депортона зиёдтар кунанд. шайх нависонда: акаи сорбонаи Тоҷикистон ба Россия ба мошин рафта мешава ё ки не? ҷавобша интизорем ака. дар ҳолате ки агар ягон основания дошта бошӣ, бале бародари азиз, метавонӣ ки аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия бо тариқи автомобил сафар кунӣ. мисол гражданини Россия бошӣ ё ки ягон бемориро табобаткунӣ рафтанӣ бошӣ, бе и основанияҳо намешава рафта. ҳамид нависонда: салом акаи сорбон бародар, ба шумо аввало тансиҳатӣ хоҳонам. ман як тамошобини канали шумо. аз шумо хоҳиш мекунам ки ба саволи ман ҷавоб диҳед. ман якумин бор ба Россия рафтам, ҳамаи документҳом 100% буд ва бори як рӯз ба Подмосква кор рафта будам. қапидан депорт карданд. дар ҷои корум документҳом толика Москвада буд. чӣ хел мешавад ака, ягон чораҷӯӣ карда намешавад? бародари азиз, ман дар видеоҳом чандин бораҳо қайд карда гуфтагиам ки шумо дар ҳар куҷое ки кору фаъолият мекунед, бояд аз ҳамуҷа патент дошта бошед. мисол дар Москва патент кунӣ ва барай дар Питер кор кунӣ, ба қапан ҷошда депортат мекунанд ва и ягон роҳи бахшиданирам надорад. ахмедов нависонда: салом алейкум бародар, ман патент дорам, 4 сол мешава дар Москва кор мекунам. ман метавонам баъди тамом шудани патент ба патент супорам, договор дорам, бе граница гузаштан метавонам патент супорам. дар ҳолате ки агар ти якмин бор боша нав бе граница гузаштан ҳуҷҷат пешниҳод кардаиста бошӣ, бале мешавад. самир файзуллоев нависонда: акама депортум ай соли 2018 ҳуй мешава. оиди қонуни авфе ки мо дирӯз видео кардем, оли аниқ несте ки кадом статьяҳо кушода карда мешаванд. ҳамаш ки аниқ шид, ҳатман видео мекунем бародар. ориф олимзода нависонда: ака 3 моҳ шид патент наспоридам, патент айнав спорум мешава. дар 3 моҳ патент споридагӣ набошӣ, ҳозир кор кардаиста бошӣ, дар болои кортра агар ки биқапанд, метавонанд депортатсият кунанд. вале агар кор накардаиста бошӣ, мерай ФМС барои патент споридан, аввал ҷарима меспорӣ, баъд ҳуҷҷатота қабул мекунанд. алиев нависонда: ассалому алейкум ака, ма дар Москва фарзанддор шидам. метрискаш расист ки ягон илоҷ ҳастай паспорти РФ гирифтанда. бародари азиз, то фарзанди шумо 18 сола нашава, шумо наметавонед ки ба воситаи фарзандтон шаҳрвандии Россияро бигиред. боев нависонда: салом ака, созӣ дар як савол доштам. ака мара меган сума спор як моҳ хизмат кун, ҳамин ростай? бале бародари азиз, бо пардохт кардани 26880 сомон дар муддати як моҳ соҳиби вайни билет мешавед.
нависонда: салом акаи Сорбон, ман Наврӯз якум бора менависам, илтимос ҷавоб те. Ман дар Питер ҳастам, 3 моҳ шид омаданам аз Тоҷикистон. Ман Москва равам, ҳуҷҷатҳоам айнав мекунам ё не? Мефаҳмондем бародар. бале бародар азиз, дар ҳолате ки дар Питер қарор дорӣ ва Москва сафар карданӣ бошӣ, регистратсиятам аз сари нав дар Москва мекунӣ ва патентам аз сари нав мекунӣ. Имом Назаров нависонда: ака сози хубӣ чӣ ҳол дорӣ? Ҳичи бародари азиз, гаштем шигри худо ба саволои мардум ҷавоб дода, кору фаъолият карда. Абдурашид нависонда: ассалому алайкум ака сози хубӣ, ман 2 моҳ шидаи патентма наспоридам. Чӣ мешавад? Чӣ карош кунем? Агар пулша дар назар дошта бошӣ, патенти ту аллакай аннулировать шудагӣ. Вале дар назар доштагӣ бошӣ ки оли патент гирифтагӣ нести, ФМС меравӣ ва ҷарима меспорӣ 10,000 рубл, тра 3 моҳ муҳлат метиҳанд, то 3 моҳа метавонӣ ки патента бигирӣ. Ба як саволи дигар, дар умум чанд нафар дар яку якбора ҷавоб диҳем. Бисёри нафарҳо менависонанд ки кредит доштагӣ бошӣ, метавонӣ ки ба Тоҷикистон сафар кунӣ. Бале бародарои азиз, шумо дар ҳоле ки аз Федератсияи Россия банкҳош қарздор ҳастен ва ҳар моҳа сари вақт пагашени споридастен, дар вақти Тоҷикистон омадан ба шумо ягон проблема намешавад. Ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.